салом дӯстон, шодем ки бо мо ҳастед. Билохира масъалаи ба Реал гузаштани Мбаппе ҳалли мантиқии худро ёфт. дирӯз бегоҳӣ дар саҳифаи расмии худ Килиан Мбаппе хабар дод ки дар охири мавсим дастаи парижиҳоро тарк мекунад. Карьераи футболии худро албатта ӯ дар дастаи Реал Мадрид идома хоҳад дод, ки он аллакай аз тирамоҳи соли гузашта маълум гардида буд. имрӯз ба шумо фикри худи Мбаппе ва реаксияи баъзе аз бозигарони Реал Мадридро дар ин бора ба шумо пешкаш менамоем. биёед дар зери видео лайки зиёдро ҷамъ кунем то ин видеоро ба тоб барорем. ҳамчунин обуна шуданро низ фаромӯш намесозем. ман ба шумо гуфта будам ки вақташ биёяд ҳама чизро ба шумо мегӯям. ман ба шумо гуфтан мехоҳам ки ин мавсими охирини ман дар ПСЖ мебошад ва намехоҳам ки ман шаҳрдаманро дигар тамдид намоям. ПСЖ барои ҳамчун футболбоз ташаккул ёфтани ман саҳми калон дорад. вай ба ман имкон дод ки бо беҳтарин футболбозони дунё китф ба китф истода бозӣ кунам. ҳамчунин ба рушди ташаккули инсонии ман нақши муҳим гузоштааст. аз тамоми рафиқони дар даста буда низ изҳори ташаккур менамоям. ҳамчунин ба тамоми штаби тренерони миннатдории худро баён менамоям. барои ман албатта мушкил аст ки дастаи кишвари худро тарк менамоям, вале ин ногузир аст ва ман бояд дастаро тарк кунам. дар давоми 7 соли дар даста будан кӯшиш кардам ки рӯи шод бошам бо ҳама ва ҳаракат кардам ки амалҳои хубро барои клуб анҷом диҳам ва ин барои ман бисёр ҳам мояи ифтихор аст. ифтихормандам ки тӯли ин муддати мадид бо ин даста будам ва аз ягон соати дар ин даста буда изҳори тавассуф надорам. ин даста дар тамоми умр дар хотиру дар ёди ман боқӣ хоҳад монд. гузаштани Мбаппе ман ҳайрон нестам, чунки дар Реал ҳама вақт беҳтаринҳо бозӣ мекарданд. ба монанди Роналдо, Бекхем, Кака ва Роналду ин рӯйхатро мо метавонем дурдароз идома диҳем. Килиан Мбаппе бозигари заҳматкаш аст, ки дар майдон худро доимо нишон медиҳад. дари Мадрид ба рӯи чунин бозигарон доимо боз аст. бо чунин бозигар дар майдон бозӣ кардан на танҳо дар дастаи мунтахаб, балки дар клуб низ барои ман ифтихор аст. барои мон чунин ҳамравар халал намерасонад. албатта гуфтани нестам ки Винисиус аз вудаи кори худ намебарояд, аммо аз чунин бозигар ягон даста рӯй намегардонад. Килиан номзади арзанда барои бозӣ дар дастаи Реал Мадрид аст. агар Килиан биёяд ман дар курсии эҳтиётӣ мешинам, ин проблемаи асосӣ албатта барои сармураббии даста хоҳад буд. аммо тамоми фикри ман барои бозӣ дар дастаи Реал равона шудааст. рақобат ин албатта хуб аст ва Мбаппе командаи моро ба қувват мекунад. асосан ман дар бораи худам не дар бораи дастовардҳои клуб дар маҷмӯъ фикр мекунам. дар ин ҷо ҳама бо Килиан бозӣ кардан мехоҳанд. умед мекунем ки ягон рӯз ин мешавад, чунки ӯ яке аз бозигарони беҳтарини дунё аст. вай бозии бисёр сатҳи олиро нишон медиҳад. бозиҳои ӯ бисёр боварнокарданист. конкуренсия дар майдон барои ҳамаи мо ҷо мерасад ва ман бошад аз рақобат умуман ҳарос надорам. мо бояд ба қувватшавии дастаро фикр кунем, на ин ки кӣ ба майдон мебарояд. Реал беҳтарин дастаи дунё аст ва ман ифтихор мекунам ки дар Сантьяго Бернабеу бозӣ мекунам. фикр мекунам Килиан низ ин ҳаяҷонро бо ман тақсим мекунад вақте ки ба даста гузариш мекунад. шумо чӣ фикр мекунед дӯстон? оё Мбаппе дар Реал ҷойгоҳи арзандаи худро ёфта метавонад дастовардҳои Роналду ва дигар легендаҳои Реал Мадридро такрор намояд? фикри худро албатта дар комментария нависед. ба видео лайк гузоштан ва ба канал обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем тамом кардем. саломат бошед.